чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо дар шаҳри Доҳаи Қатар ҷараён дорад. Дар ин рӯз рақобатҳои вазни то 100 килограмм сурат гирифтанд, ки Тоҷикистонро Абубакри Акобир дар категорияи мазкур намояндагӣ кард. Мутаассифона таҷрибаи ками Абубакри Акобир баръало аз худ дарак дод. Ӯ дар даври якум муқобили Александр Кукли 31-сола барандаи медали нуқраи чемпионати ҷаҳон ва 3 карат дорандаи медали тиллои мусобиқаҳои тоскулоҳи бузург истодагарӣ карда натавонист ва дар 27 сония бо имтиёзи иппон шикаст хӯрд. дар рӯзи охири рақобатҳои инфиродии чемпионати ҷаҳон дар вазни ҷамъи 100 килограмм Тоҷикистонро Темур Раҳимов намояндагӣ мекунад. Дигар ҳама умеди мухлисони ҷудои тоҷик ба Темур Раҳимов аст. Ӯ рақобатро аз даври дуюм бо Фофана шурӯъ менамояд. ҷараёни рақобатҳоро телевизиони варзиш мустақиман пахш мекунад.